дар кори ҷаласаи якуми шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳри Турсунзода дар соли 2025 намояндагони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳр, роҳбарияти мақомоти иҷроияи маҳаллӣ, ҷамоатҳои шаҳраку деҳот, намояндагони бахши сохторҳои гуногун ва дигар фаъолони ҷомеа иштирок доштанд. рӯзномаи ҷаласа масъалаҳои вазъи содиршавии ҷиноятҳои куштор, ҷиноятҳо муқобили озодии ҷинсӣ ва дахлнопазирии ҷинсиро ки дар давоми солҳои 2023-2024 дар шаҳри Турсунзода ошкор гардида буданд, дар бар мегирифт. оид ба масъалаҳои баррасишаванда баромадкунандагон гузориши муфассал пешниҳод намуда, онҳоро мавриди таҳлилу баррасӣ қарор доданд. гуфта шуд ки ҳадафи ба рӯзномаи ҷаласаи шӯро ворид намудани масъалаҳои мазкур қабл аз ҳама пешгирии ҷинояткорӣ дар ҷомеа мебошад, зеро ҳолатҳои ҷиноятҳои ошкоршуда дар давоми 2 соли охир ташвишовар мебошанд. махсусан содир намудани ҷиноят аз ҷониби наврасону ҷавонон ҷомеаро водор мекунад ки ҷиҳати тарбияи дурусти насли имрӯза бетараф набошанд ва барои ошкору пешгирӣ намудани масъалаҳои зикршуда пайваста бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ҳамкорӣ намоянд. ҳаёт ба ҳар як инсон як бор дода шуда, он бебозгашт аст. бинобар ин дар ҳама давру замон ҳифзи ҳаёти инсон вазифаи аввалин дараҷа ва аз ҳама муҳими давлат мебошад. аз ҳаёт маҳрум намудани одамонро ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамчун кирдори зидди инсонӣ эътироф намудааст ки токунун ҷиҳати бартараф ва пешгирӣ намудани чунин кирдорҳои ғайриинсонӣ дар Тоҷикистон як қатор чорабиниҳои муҳиму мақсаднок роҳандозӣ гардида дар асоси қонунгузории кишвар мавриди татбиқ қарор доранд. аз ин хотир ба аъзоёни шӯро пешниҳод карда шуд ки корҳои фаҳмондадиҳиро дар байни сокинон бештар ба роҳ монанд то сатҳи маълумотнокӣ ва маърифати ҳуқуқии онҳо баланд бардошта шавад.